салом алейкум бародаро, дӯстон ва подписчикои канали Қурбону, хушомадед ба канали мо. Бародарои азиз, дар имшаба видео нархҳои мошинҳои Мерседес ва дигар мошинҳо мешавад ки бисёре бародаро хоҳиш карда буданд. Хоҳишатон иҷро мегардад. Видеоро то охира тамошо кунед, дар канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. Бародарои азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани границаро доранд, метавонанд аз ин компания истифода баранд. ин компания шуморо ба граница бурда ва мебиёрад ва дар дигар документҳо кӯмаки худро ба шумо мерасонад. касоне ки айноми канали Қурбонов гап мезананд, ба ӯ 500 рубл скидка карда мешавад. номерҳо дар рӯи экран ва дар описание мебошад. албатта ки занг занед. салому алейкум тамошобинон ва подписчикои канали мошинбозори ба номи Қурбонов. Манаи бародар Мерседес барои савдо ба шаҳид барои савдо овардааст. ба навор гирифтаи содаем марҳамат. мана тарафҳои мошин, мана тарафҳои мошин, як салонша ба навор бигирем додар. мана салони мошин, мана чихоно нав, ҳама нав, мана тарбеда, рулавой, ҳама салон нав, ширӯ. додарҷон кадом випускай? 2002. ҳуҷҷатош? ҳуҷҷатош буч? як рӯз пеш ҳуҷҷато бучида мекард. хуб, моторш? ДВД. хуб, чанд сум? 36,000. агар харидорӣ кунам боз арзон мешавад? бо мешавад воқеан арзон, бо харидорш кишид ҳам суҳбат мешавад. номери телефоно додам. 288 раҳмат, саломат бош. занг мезананд, муомила кунед, иншоалло савдо. бародарон ва подписчикои канали мошинбозори ба номи Қурбонов, мана бародар Мерседес. Мерседес шумо чанд ай? 190. Мерседес 190 барои савдо мана ба бозор овардааст. ба навор мегирем. нағз тамошо кунед, нигоҳ кунед тарафҳои мошина. хуб, мана ақибаш тарафи рости мошин. хуб, салонша ма як ака дар айлак салонша як ба навор мегирам. хуб, мана дискош салони мошина ба навор мегирам. баъд аз худи шофёри мошин пурсон мешавем. хуб, мана салони Мерседес. хуб, мана чихоно. хуб, салон баъд не нағз нигаҳ кунем. хуб, ин кадом випуска ака? 90. хуб, випуски 90. хуб, 4 балон нав буда ин ки. Аккумулятор нав. хуб, аккумулятор нав. ҳуҷҷатои газу бензин 1 сола нав ҳама. ҳуҷҷатои газу бензин 1 сола. хуб, ҷайзон боши чанд сум? 13000 бо арзон мешавад. 13000 харидорӣ кунам боз арзон мешавад, не? Бале, бале. хуб, моторш? Моторш 1.8 простой газ бензин. гази бензин. хуб, номери телефон? 985 985 67 67 90 90 58. 58. раҳмат, саломат бош. занг мезанам, муомила кунед. салому алейкум тамошобинон ва подписчикои канали мошинбозор ба номи Қурбонов. мана бародармон дар бозори деҳаи Қурбоншаҳид мана Мерседес компресс ба савдо овардааст. хуб, мана нағз нигаҳ кунед тарафҳои мошина ба навор мегирам. мана балоно, диско, шумо назанад мошин нав, ширӯ. хуб, ҳозир салони мошинам ба навор мегирам.
салони мошинам ба навор мегирем. Марҳамат. Нигоҳ кунед, мана салони мошин чихоло ҳама нав шурӯ. Акаи ком випускай? 2000. Випуски 2000. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош чанқай? То декабра ҳуҷҷат доштааст. Хоб моторш? Моторш ди простой. Хоб автомат чанд сум? Агар харидорӣ кунам боз арзон мешавад? Хоб мана харидорш пайдо шавад, боз арзон мешавад даст. Номери телефон? Номери телефон та бугу. 919 54 40 53. Ака. Раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила кунед, иншоалло харидорӣ мекунем. Хоб тамошобинон ва подписчикои канали Мошинбозори ба номи Қарбонов. Хоб манам Мерседес. Як бародар барои савдо ба бозори деҳаи Қарбоншаҳид овардааст. Тарафҳои мошина нағз нигоҳ кунед. Мана хоб аз ақиб ҳама тарафҳои мошина ба навор мегирам. Хоб марҳамат, нигоҳ кунед. Паррогоҳо, чархҳо, фигураи мошин чихел нест. Дар элай салона як ба навор бигирам ака. Мана салони мошин. Хоб мана нағз шумо ба ин навбат бигиред. Чихоло ҳама нав, салон нав, шурӯ. И кадом випуска яка? Випуски 98, ҳуҷҷатош чанд моҳ? Ҳамаш яксола ҳуҷҷат дорад. Моторш? 1.8. Хуб 1.8. Объем. Хуб чанд сум? 47,000. Харидорӣ кунам боз ягон шумо арзон мешавад ака? Боз арзон мешавад. Номери телефон? Бозир 985 хуб 985 30 77 67. Раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила кунед. Тамошобинон ва подписчикои канали Мошинбозори ба номи Қарбонов. Мана як тағои нива барои савдо ба бозор овардааст. Бисёр хоҳиш кардам ки ба навор биги ҳамира барои реклама. Хоб мана мо тағоиро суханоша ба инобат гирифтем, мана ба навор гирифта истодаем. Мана мотори мошин ҳозир салоншам як ба навор мегирем. Мана салонш. Хоб мана чихоло ҳама нав. Хоб состояни мошини миёна. Хоб тағои куҷо шид? Ҳамиҷа. Тағои? Хуб кадом випускай ҳамин нива? 2000 сол. Соли 2000. Ҳуҷҷатош? То моҳи мая ҳастанд. То моҳи мая ҳуҷҷатош ҳастанд. Хуб моторш? Простоя. Карбюратор. Карбюратор. Инжектор нест. Инжектор нест. Мешнавад мара? Хуб 100% овозат меяд. Хуб чанд сум? 16000 сомонӣ. 16000. И кадом випуск гуфтем? 2000. 2000 мане? 16000. Харидорӣ кунам боз арзон мешавад? Мешавад о. Хуб номери телефонат тагам? 985 985 72 72 59 59 21. 21. Раҳмат, саломат бош. Занг мезананд. Иншолло. Ана ҳадака бугу ки нафурӯшум. телефони дастум. Не нагдаронид. Тамошобинон ва подписчикои канали Мошинбозори ба номи Қарбонов. Мана бародар 07ро ба савдо мана ба бозор овардааст. Ба навор мегирем. Нағз нигоҳ кунед. Тарафҳои мошин. Хоб мана балоно ҳама нав. Хоб шумо
тарафҳои мошина як нағз нигаҳ кунед. хуб ҳозир салони мошина як медорам. ҳамин салони мошина ма як ба навор бигирам додарҷон. мана тарпеда рула вой ҳаман салон бисёр хушрӯ нав ма зебо. хуб акаи комви пускай 2004 ҳуҷҷатош Ҳуҷҷаташ яксола ҳуҷҷат газ бензин бензини холи мотораш расход надорад не вообще расход надорад. расход надорад. чанд сум 15 миллион додани зана. 15 миллион додани харидорӣ кунам бо арзон мешавад. хуб номери телефон 988 988 95 95